Умтона умри даҳрои вақт кунад. Чи рӯшноитона рӯшноии гесои Тоҷикистон кунад. Умротон дароз кунад, хонаатон Илоҳи омин. Худо хонаатон гандуму умтона дароз кунад, умтона умри даҳро кунад. Ҷаву гандуму ҳама чи фараймон шава, хонаҳотон ҳама чи пур шава. Худо як хонаи ҳама чи фараймон кунад. Бачадор, духтардор ободии Тоҷикистон бутия. Худо ҳамин доим ҳами хола той хола шава ва қоша пер кунад домоду арӯса. Аллоҳу акбар. Дӯстони азиз, шахсоне мехоҳанд, ки аз Москва ва Московская область ва Санкт-Петербург ба Тоҷикистон бор равон кунанд, марҳамат, мо ба шумо тавсия медиҳем компания Акаи Бахтиёр ва Абдуҷаббор. Ин бародаро таҷрибаи кории 10сола доранд, борҳои шуморо бо кафолат бурда мерасонанд. Марҳамат, истифода баред аз хизматрасонӣ. Аз номи канали Бобои Холдорбой гап занед, боз барои шумо арзон мекунад. Ине, дӯстони азиз, боз ногуфта намонад, такси Границам ҳастай, одами боваринокай, ака Исматуллоҷонай. Марҳамат кардин, рақамҳошонда занг бизанед аз номи канали мо. Соқ саломат ба хости Худо бурда меёратона. Марҳамат кард, занг занед. Ҷигарҷон, охи барои чӣ қар мекунӣ? Ман ай чӣ камон, ҷигарҷон, қар мекунӣ? Иси мара нигоҳ ки, арӯз. Барав, намефорам гап занӣ. Э, арӯз, ох, ту бугӯ, ман ҷон, ма барои ту дареғ намедорам. Ма ягон гандагӣ кардем, ох, туда, ҷигарҷон? Ина, ма барои ту хирсак овардам, ина биқаб, ҷони ман, ина биқаб. Биги хирсак та қати шумо ворем одамо зиндагӣ кардан намефорам. Оча? Оча? Эла баҷон, бачам. Э, бия иҷа, оча, иҷа биё. Бо ин келин таби, бо иша би, бо бидро. Бо чо кадай, бо чо кадай? Э, оча. Э, оча. Ин келин таби яму якум иша. Медав тори боро медава, медав дри шикаф медава, дри сандуқ медава. Бо ина қаҳр кадай, қатим гап намезанам бо. Ҳамин хазмат мекунам ки қатим гап бо қатим гап намезанам. Ҷони, чӣ кори кард? Қаҳр кадай ки бо. Шарманда монаку. Бе, тавба кардам. Ота тафарруқ. Бо чӣ гап? Чӣ гапай хонада? Ина бобои муло, ина худат зинда шоӣ. Оли ту шумо маро бо мегӯед ки виноват ти. Ина ишам рангам якумш кадаста. Бо проблема зиндагӣ, ахи ту чӣ бародариятан? Гаштай дуюм залак шудӣ. Охай, бобои муло, ма чикор кунам охи? Ина худша бипурс, чӣ ба қаҳр кадан худша, ма ягон кор накардам, даст шақапидагӣ нест. Ахай, бачам, гуфти якумш, гуфти ки ҷинёр шуда, париёр шуда, буромада рафта, ах дуюмша чӣ бала зада ки бо дуюмша проблема кардеси ту? Охи хай, худша бипурсен, охи ман ҳоли гуфтаастам ку даст ҳами духтара накапидам, худша пурсен ина. Э, духтаро? Э, духтаро. Вай, Тағойҷон. А чӣ проблема дори ту иқа? Чӣ проблема дори, духтаро? Тағойҷон, худат як одами баақл. Ина ман 3 рӯза арӯсакам, аллакай гӯшт тамом шуда. Охе, духтаро, ман ин хонаро ку кӯҳна мешиносам. Кӯҳна ман ин хонаро ман мешиносам. Фаҳмидӣ, духтаро? Ҳоле гӯшт тамом шуда меги ку қарзу қаволаи ин кадаге ку. Ҳоле ин хонада нонам тамом мешава, бача.